Матра мегум банга наза пуг мешай сағира. Корчара мегирӣ мара мезанӣ тирма мешай ябора. Шавҳар кардам, 3 сол зиндагӣ кардам. Хай, бо сабабҳои нофаҳмӣ бо ҷудо шудем, соҳиби як фарзанд будам. Рост аст, ки пеш аз сароянда шуданатон раққоса будед? Не, дурӯғ. Марди ростгӯ боша, ростқалб боша, дурӯғ нага. Аз дӯстон ё наздикон хиёнат дидаед? Баъд якташ омаду як шапалоқ задак ма. Гуфт, ки чи ту қати ман мерай. Ҷудо мешавем. Намешид, ки вай хонада мешишт, кӯдак шуморо нигоҳ мекарда, шумо ба ҷои вай кор Розӣ мекардед? нашудак охи. Бахшида ба соли нави мелодии 2021 ширкати дорусозии Софсавдо ба муштариёни худ тахфиф эълон менамояд. Агар шумо фарбеҳ ё хароб шудан мехоҳед, агар мӯи сари шумо мерезад ва ё риши худро зиёд кардан мехоҳед ва ё дар бадани шумо сафедшавии пӯст дида мешавад, пас ба ширкати дорусозии Софсавдо муроҷиат кунед. Шумо метавонед маълумоти муфассалро дар бораи доруҳо бо забони тоҷикӣ аз сомонаи софсавдо.ру дастрас намоед. Салом, бинандагони азиз, мухлисони барномаи Чеҳраи ошино. Меҳмони навбатии барномаи мо ҳастанд бонуи ҳунар Ҷамила Икромова. Сараввал меҳмонро ба студия ва барномаи Чеҳраи ошино хушомадед мегӯем ва ташаккур мегӯем, ки дар ин ҳавои сарди зимистон ба хотири мухлисон даъвати моро қабул кардед, омадед. Зинда боша. Ва бояд қайд кард, ки мухлисон Ҷамила бонуро бо яке аз таронаҳои шӯх ва ҳаҷвӣ, гӯем хато намекунем, шинохтанд бо номи Матра мегӯм банга наза пуг мешай сағира. Бале. Ва шинохтанд. Ин тарона на танҳо дар Тоҷикистон, ҳатто дар мамлакатҳои ҳамсоя низ маҳбубият пайдо карда буд. Ва барномаи мо аз ду бахш иборат аст. Бахши аввал мо ба шумо пешниҳод мекунем 10 саволро, шумо кӯшиш мекунед, ки посухҳои дурусту аниқ гардонед, ва қисмати дуюми барномаи мо аст ин саволу ҷавоб оиди ҳаёту фаъолияти худи шумо ва инчунин зиндагии пасипардагии шумо, ки бисёр мухлисон мехоҳанд, ки донанд, ки Ҷамила бону чӣ гуна рӯзу рӯзгор доранд, чӣ гуна шавҳар доранд, надоранд, ва зиндагии, аслан зиндагии пасипардагии ҳунармандон барои мухлисон бештар ҷолиб аст, чун аз таронаҳои шумо огаҳ ҳастанд, шуморо тариқи клипҳо мебинанду, аммо зиндагии оилавии шуморо намедонанд, ки чӣ гуна аст. Ва агар омода бошед, шурӯъ мекунем аз 10 савол. Аксар ҳунармандони бону дугонабоз ҳастанд, шумо чӣ? Не, мо дугонабоз нестем. Нестед? Не. Аз дӯстон ё наздикон хиёнат дидаед? Не. Тамоман хиёнат накардам ба шумо? Хел намешавад ака. Карда бошам, хел ба дил намегирам. Сахт нарасидааст? Не. Ба шумо чӣ гуна мардон маъқул аст? Чӣ гуна бошад мардум? Ҳар як зан, масалан, марди дилхоҳи худа дорад, талаботи худа дорад, мехоҳад, ки мана ин хел бошад ва ин хел бошад. Ба худи шумо бояд анамун мард чӣ гуна бошад? Феълш ё ки? Ҳам намуди зоҳириш, ҳам рафтораш. Марди ростгӯ боша, ростқалб боша, дурӯғ нага. Баъд Пулдор боша, хона дошта боша? Не, пулдор не, ми дурӯғгӯ набошам, ростгӯ бошад. Хабар, ростгӯ бошаву дурӯғгӯ набошаву баъд пул надошта боша, хонаву дар надошта боша, ягон ҷо кор накунад чӣ? И хелам намешавад, кор кунам, ҳамин хел ки зиндагия пеш барам. Яъне аз уҳдаи пеш бурдани зиндагӣ барояд, баъд шумо қабул мекунед, а? Бале. Аз мардум аз ҳама тӯҳфаи қимат чӣ гирифтагӣ? Ба шумо чӣ тӯҳфа кардаанд? Ай мардум? Мард, мардон, ягон марде, ки дар зиндагии шумо буд. Тӯҳфаи қимат то ҳол гирифтагима Қиматбаҳои бад не. Масалан, атр бошад, намедонам, ё ягон тӯҳфаи дигар бошад. Гул, дастаи гул овардагиян, баъд телефон тӯҳфа кардагиян. Телефонам агар хай телефони қимат бошад, хеле маблағ аст. Дар Душанбе хона доред? Бале. Ҳамин худатон харидед ё ягон кас тӯҳфа кардани на? Худам харидаги. Барои ки ҳозир бисёр санъаткорои бонуи мода сарпарастошон ё ин ки ҳамун дӯстдоштаашон хона тӯҳфа мекунанд. Не, ман худам кор кардагим, ам пули санъат худам гирифтагим. Яъне худатон харидед? Бале. Рост аст, ки пеш аз сароянда шуданатон раққоса будед? Не, дурӯғ. Набудед. Шумо мисли баъзе санъаткоро аввал раққоса, баъд сароянда нашудед? Не, мо аз хурди оилаи санъаткорда калон шудагим. Дар шаҳри Ҳисор оилаи мо, бародаром, чор бародар дорум, як апа дорум, санъаткоранд. Дар ансамбли Ҳисор бо номи оилаи Файзуллоевҳо машҳур ҳастанд ва дар хизмати халқи Ҳисор ҳастанд. Бале. Ба шумо чӣ қадар маблағ диҳанд, ки тарки санъат мекунед? Масалан, як миқдор маблағи муайян агар ба шумо пешкаш кунанд, масалан, гӯянд, ки ҳамин қадар маблағ ба шумо метиҳем, тарки саҳна, чӣ қадар бошад? Намедонам, 50 000 доллар бошад, 100 000 доллар бошад ё дипломат бошад. Чанд қаям боша, ки ман наметавонам санъата партофта. Барои чӣ? Ҳамаи сарояндаҳо, ман фикр мекунам, барои маблағ, барои зиндагӣ суруд мехонанд, тӯй мераванд, консерт мемонанд, дар тарабхонаҳо кор мекунанд. Намешавад, ки ҳамуна як шаб дагирива, дигар азоб кашида, не суруд кунӣ, не клип кунӣ, не дар тӯй рафта 3 соат арақот рехта баҳи бихонӣ. Аки намедонам, хеле одамоам ҳастанд, не ки ман то худам пули меҳнатӣ ба дасти худам наёрам, кор накунам, фикр мекунам, ки вай пул мада насиб намекунад, ё ин ки чизе ки худат меҳнат мекунӣ, бо дигаеда. Бале, ва аз ҳама лаҳзаи хотирмони ҳаёти шумо дар рӯи саҳна, фаҳмидед, масалан, дар зиндагӣ неу, дар оила неу, ҳангоми баромад дар консерт, дар тӯй, дар тарабхона, ягон лаҳзае ки хотирмон бошад, дар ёд доред? Намедонам, ҳангоми сурудхонӣ ягон кас омада шуморо ягон гапи қабеҳ гуфтааст, ё ки фонограммаи шумо мурдааст, ё ягон ҷангу ҷанҷолҳо шудагӣ аст. Хеле лаҳзаҳо мешаванд ку дар тарабхонао, дар тӯи маъракаҳо. Бисёр шудаги лаҳзаи хотирмон. Дар шаҳри Москва рафтем, консерт буд, бо кор мекардем онҷа барои мардуми тоҷики худмон. Бачаҳо меомаданд барои дилхушӣ кардан. Баъд якташ омаду як шапалов задак ма, гуфт, ки чи ту қати ман мерай. Баъд ман ха нигоҳ кардам, шояд ягон чӣ нагуфтам ша. Ба хай, бо ҷо проблема бисёр, чӣ хеле ду тараф ҷанг разборо шуд, вай шуд. Хай, бо омад, бахшиш пурсид вай. Аку шумо вайда маъқул шидеда, омад, гуфт, ки баъд як консерт қати ман мерай? Дар Москваам хеле характер аста, ки меомадам пеш, ами 5 сол пеш, 3-4 сол пеш ҳам хеле ғам медоданд духтарои тоҷики худшона. Ҳозир ӯ хеле нест. Баъд анамин воқеа бо чӣ анҷом ёфт? Рафтен, нарафтен? Не. Бахшиш? Не, наш. Баъд калонтарошонда, бо ҷар як қавми худаш бо худаш калонтар дора, занг задем, вай кардам, файрод кардам, ислоҳ кардан гуноҳошон. Бале, ва рафту агар сурудхониро бас кунед, тарки саҳна кунед, боз ягон касбу кори дигар доред, ки машғул шавед? Ягон ҳунари дигар доред, масалан? Дар коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор хондагиам, диплом дорум, ҳамшираи тиб. Яъне ҳамшираи шафқат? Ҳамшираи шавқат. Ва корам кардагиам, кор кардагиам, 9 сол шуд, кор накардам дар ҳами системаи тиб. Бале, Ва саломат бошед, ташаккур мегӯем барои он ки ба 10 саволи мо посухҳои мушаххас гардонидед. Бинандагони азиз, шумо барномаи Чеҳраи ошиноро аз канали Тоҷикон Груп тамошо карда истодаед. Меҳмони барномаи мо ҳастанд бонуи ҳунар Ҷамила Икромова ва шумо ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. Дастгирии шумо ин пешравии кору фаъолияти мо мегардад. Ва биёед қисмати дуюми барномаро атрофи чӣ гуна шумо ба эстрадаи тоҷик ворид шудед, ки ба шумо кӯмак кард ва умуман дар бораи ҳаёту фаъолияти шумо суҳбат мекунем, ба мухлисон маълумоти муфассал пешкаш мекунем. Ва бори нахуст кай бо кӯмаки кӣ рӯи саҳна омадед? Бори нахуст бо кӯмаки бародарам, ки он кас ҳам санъаткор аст, дар шаҳри Ҳисор ва модарам. Бо кӯмаки инҳо ба рӯи саҳна баромадам. Кадом сол бо кадом тарона буд? Соли 2006 буд, дар ансамбли оилавии Ҳисор дар он ҷо баромад кардам, ҷои аввалро гирифтам. Ягон озмун буд? Озмуни оилавӣ. Бале, буд чунин озмун. Бале. Баромади гурӯҳҳои оилавӣ санъаткороне ки оилавӣ баромад. Бо суруди модар ҷои аввалро ишғол намудам ва баъдан бо баъди шавҳар кардам. Ва кадом тарона шуморо миёни мухлисон то андозае машҳур кард? Шумо шинохта шудед? Кадом сол бо кадом тарона буд? Соли 2015 бо таронаи зиндон, яъне матра мегум банга назар, барои бачакҳои зиндонӣ будам. Аз тарафи бачакҳое ки дар зиндон буданд бисёр хоҳиш карданд, ки ҳамин суруда хонед, хонед. Ва ан ҳамин суруд низ ҳангоме ки соли 2015 буд, клипи он дар сомонаи Ютуб паҳн шуд, бисёр сару садоҳо миёни рӯзноманигорон ва кормандони фарҳанг низ паҳн шуд, ки гӯё ки шумо дар маркази шаҳр клипро ба навор гирифтаеду намо баъзе манзараҳо ё биноҳое ки дар клип намоиш дода мешаванд ба матни суруд мувофиқат намекунанд. Ва фикр мекунам, ки шуморо ҳам хеле кофтанд, даъват накарданд? Не, даъват накард. Кофтанд албат. Ягон гапам нагуфтам барои он ки чунин суруд хондед, масалан матра мегум банга наза пуг мешай сағира? Телефон кардан, аями вай занг задан, ки хела кофтем, та набудӣ, дар Москва будӣ. Ин суруда хай зинда ки мехондем консертода дар тарафҳои ғариби Москва ҷода бисёр талабгорш бисёр буд. Танзими мусиқиша кӣ кард? Танзими мусиқиро Умед Маҳмудов кардан, аранжировкаша. Ва ба хотири болидагии хотири мухлисон ва бинандагони канали мо, яъне Тоҷикон Груп, метавонед ҳамин аз ҳамин суруд 4 мисра ёдовар шавед, бо овози зинда тақдим эшон кунед, боз ёде аз суруди Ҷамила Икромова кунад. Бале. Марҳамат, мешунавем. Арақ мегама оби равонам, сигарет мегама дуди хазонам, энос мегама роҳати ҷонам, гера мегама марги ҷавонам, энос мегама роҳати ҷонам, гера мегама марги ҷавонам. Матра мегум банга наза пуг мешай сағира, корчара мегирӣ мара мезанӣ тирма мешай ябора. Матра мегум банга наза пуг мешай сағира, корчара мегирӣ мара мезанӣ тирма мешай ябора. Банги афғон мара девона кардай, арақи рус мара бехона кардай, тумори муло мара девона кардай, бачаи тоҷик мара бехона кардай. Анаҳа, анамҷаш қызиқ наки. Ва ин суруд хеле дар Тоҷикистон шӯҳрат пайдо карда буд, ҳатто дар ҷумҳуриҳои ҳамсоя. Ин ба таври ҳаҷвӣ эҷод карда шудааст, сароида шудааст. Фикр мекунам, ки ба ҷавонон ягон таъсири манфӣ намерасонад. Ин баръакс, бояд аз сароидани чунин сурудҳо, аз шунидани чунин сурудҳо мухлисон бояд ки ибрат гиранд, яъне ҳамин чизҳои зарароварра истифода набаранд. Дар ин суруд омадагия, ки на истифода набаранд. Ҳамин нӯшидани арақ, сигарет кашидан, нос кашидан ба саломатии инсон зарар дорад. Аз ҳамин хотир суруда шудааст. Шояд муаллиф мақсадаш ҳамин бошад. Ва баъд аз ин тарона дигар таронаҳо, бо кадом тарона боз миёни мардум, кадом таронаро хуб қабул карданд? Баъди ва чанд таронаи дигар сароидагиам аз оҳанги Шароф Шакарӣ, аранжировкашам буд аз Шароф Шакарӣ, бо номи «Надонӣ», суханҳои Орзу Исоев, бо яктаи дига, попурӣ аз оҳанги Шароф Шакарӣ. Баъдан суруди «Ватан» аз Тобиш Ҳилолӣ хондагиам, бо як суруди «Модар» соли 2020 аз шодравон Субҳон Саид сароидагиам. Хай, сурудҳом хеле аст. Дар телевизион мемонанд сурудҳои шуморо ё ин ки аллакай шумо ба рӯйхати сиёҳ ворид шудаед? Не, чанд бор пешниҳод кардам, гуфтанд, ки не. Барои чӣ? Аз ҳамун суруди «Банг» ба фикрам дигарам рӯйхати сиёҳ да ворид шудед. Бале. Ва бо кадом ҳунармандон, оҳангсозон, танзимгарон бештар ҳамкорӣ доред? Бо ҳунармандон, бо, яъне, санъаткорон? Бале. Ҳамашонро ҳурмат мекунам, дӯст медорам. Ҳамкорӣ, салом алек ва нағзай рафторам. Аз танзимгаро, аз шоирон чӣ, ҳамкорӣ бо кӣ доред? Аз шоир суханавис Ромизи Парвиз, баъд ва Орзу Исоев, аямиё гирифта. Инҷа гуфтед, ки ҳама ҳунармандоро дӯст медоред. Бисёртар киро дӯст медоред? Масалан, ҳар як ҳунарманд боз дар навбати худ, бо вуҷуди оне ки санъаткор аст, як ё ду ҳунарманда бисёр дӯст медорад. Сурудоша гӯш мекунам. Бале, масалан, ман Гугуша дӯст медорам, Лайлора дӯст медорам, Манижара дӯст медорам, Толиби Абдуллоро. Масалан, шумо чӣ? Ман бисёртар Зулайхоро гӯш мекунам ба Шабнами Сурайёро. Баъд аз Зулайхо ба филм баъди шумо баромад. Вақте шумо суруд мехонде, набуд? Будам. Будан. Да кадом сол бори аввал баромад кардед? Ихе да вай. Умуман, ҳамин қадамҳои нахустин 2006 гуфтед? 2006 ки ай оилавӣ будем, хеле диск вақто чиё кам будак. 2006 дар Зулайхо, намедонам, талабаи мактаб буд, мактаб мехонд ба фикрам. 2012, 11, 12 баромадагӣ буд Зулайхо. Дар хотири ман ҳаста, аввалин маротиба вақте ба Душанбе омадагӣ буд. Не, 2006 ма дар Ҳисор ки баромад мекардем, вақтҳои хеле реклама, хеле чизо у тарафода набуд охи. Баъд ай баромади кардагим, бигем, ай сурудом 2015 баромадагим, клип, суруд. Ва ба андешаи шумо, яъне барои машҳур шудани шумо, имрӯз мухлис доред, ба тӯи маъракаҳо меравед, ба консертҳо даъват мекунанд, мана ба сафарҳои ҳунарӣ доштед ба хориҷа, чӣ бештар ба шумо кӯмак кард? Маблағ, сарпараст, реклама, ҳунар, чӣ бештар ба шумо ҳамин кӯмак кард, ки орзуҳои худ амалӣ кардед? Бештар худам. Маблағ? Маблағ, худам кор кардам. Мешавад, ки бемаблағ машҳур шавад дар Тоҷикистон? Намешавад. Яъне тамоми кора бо маблағ, яъне бемаблағ намешавад оҳанг кард, клип кард, суруд кард. Бо вуҷуди оне ки садои хуб дошта бошӣ, ҳунару истеъдод дошта бошӣ, дар ин замона ягон кас бемаблағ ягон кор табдил намекунад. Хеле аст, агар худат оҳангсоз бошӣ, худат танзимгар бошӣ, худат студия сабти овоз дошта бошӣ ва худат наворбардор бошӣ, ҳамаша худат кунӣ, мумкин ҳам хеле аст. Ва инҷо қайд кардед, ки ба Кишварҳои дигарам сафарҳои ҳунарӣ доштед? Ба Афғонистон рафтед? Барои чӣ нарафтед? Бисёр бонувони моро даъват мекунанд, мераванд, аз ҳисоби афғоно соҳиби хонаву дар, мошин дар Душанбе мешаванд. Маро даъват карданд, рад кардам. Барои чӣ? Тарсидам. Аз чӣ метарсед? Афғоно ҳам мисли мо одам ҳастанд, ҳам фарҳанг ҳастем, ҳам дин ҳастем, ҳам забон ҳастем. Ё ҷанг аст, тарсидед, ки толибо дуздида мебаранд, чӣ? Ҳама тарафа фикр кардам, розӣ нашудам. Ба дигар давлатҳо чӣ? Фақат ба шаҳри Русия сафар кардагиам, ба кишвари Россия? Бале. Бо даъвати мухлисон ҷо консерт баргузор кардед? Консерт, тӯё, маърако. Мерафтед? Бале. Ва биёед, атрофи зиндагии пасипардагани оилавии шумо каме бо суҳбат мекунем, ба мухлисон маълумот медиҳем, ки Ҷамила бону пеш аз сароянда шудан ба шавҳар баромадед ё ин ки аз он ки рӯи саҳна будед ва шояд ки аз саҳна шавҳар ёфтед? Бисёр бонувон сароянда мешаванд, машҳур мешаванд, баъд аз саҳна онҳоро интихоб мекунанд, ба шавҳар мебароянд. Не, ма ай синфи пеш гуфтум, ки вай будам, оилавида будем, талабаи мактаб будам. Баъдан синфи нӯҳ хатм кардам, ба коллеҷи тиббӣ дохил шудам, дуюм курс будам, боз санъата бас карда будам. Баъд хона хостгор омад, шавҳар додан. Хай, насиҳат карданд, ки духта бояд шавҳар куна, вай куна. Бахшида ба соли нави мелодии 2021 ширкати дорусозии Софсавдо ба муштариёни худ тахфиф эълон менамояд. Агар шумо фарбеҳ ё хароб шудан мехоҳед, агар мӯи сари шумо мерезад ва ё риши худро зиёд кардан мехоҳед ва ё дар бадани шумо сафедшавии пӯст дида мешавад, пас ба ширкати дорусозии Софсавдо муроҷиат кунед. Шумо метавонед маълумоти муфассалро дар бораи доруҳо бо забони тоҷикӣ аз сомонаи софсавдо.ру дастрас намоед. Шавҳар кардам, 3 сол зиндагӣ кардам. Хай, бо сабабҳои нофаҳмӣ бо ҷудо шудем. Соҳиби як фарзанд будам. Писар ё духтар? Писар. Писарча? Писарча. Ан ҳамун шавҳара худи шумо интихоб кардед ё ин ки падару модаратон? Ай ду тараф вай шуда. Шумо намешинохтед уна? Не. Баъд 3 сол зиндагӣ кардед, соҳиби фарзанд шудеду боз ҷудо шудед. Аз ҳамун шаҳри Ҳисор будам? Не, ай Душанбе. Аз Душанбе будам. Ба андешаи шумо, чӣ боиси ҷудоии шумо гашт? Чӣ нофаҳмӣ? Шояд зани дуюм гирифт ё шояд ки муҳаббаташ сард гашт? Не, зани дуюм нагирифт. Вай ами шавҳар ма падараш, вақте арӯз шудум, рафтам хонашон, гуфт, ки чо ту бачаи мара гирифтӣ, и бачаи ман намешиданияй, гуфтак. Як бор намепурсай падару модари ту, ки кида духта додесай, чӣ кор кардесай? Ба ҳайрон шудум. Баъд хай, зиндагӣ кардем. Дар ами 3 соли зиндагимон и бача кор намекарда, фақат хонашонда мешида. Марди хонашин. Кор намекарда. Баъд вай кардан, хай, гуфт, ки Москва мерам. Москва билет гирифтанша, рафт кор кунӣ. Ҳам хай, гум шуд дига, як 7-8 моҳ гум шуд, наёмада. Омад, ман хонаи модаронда будам. Гуфтам, ки хай, кор ки бурои, мерам хонат. Баъд майли, майли, рафтам хонашон, як ҳафта, 2 ҳафта истодам, ки набуромад бо кор, бо ҳам хаям характери пештара. Баъд вай кардам, гуфтам, не, зиндагӣ намекунам, ҷудо. Намешид, ки вай хонада мешишт, кӯдак шуморо нигоҳ мекарда, шумо ба ҷои вай кор мекардед? Розӣ нашуд охи. Инам розӣ на кор мекарди, на шуморо коркунӣ мемонд ва худи шумо ҷудо шудед аз ӯ? Ӯ намехост? Не, ма рафтам, гуфтам, ки ҷудо мешавем, зиндагӣ намекунам. Гуфт, ки вай накунӣ, майли, гуфтам. Яъне зид набаромад ва аз ӯ ҷудо шудед, фарзандатонро бо худ бурдед? Бале. Ва баъд аз ӯ чӣ, дубора ба шавҳар набаромадед? Баромадам баъд аз 9 сол. Кадом сол, соли? Дуҳазору 19 охирош буд. 2019 аз шавҳари аввал ҷудо шудеду баъд бо рӯ ба саҳна овардед, санъаткор шудед. Кор кардам, соҳиби хона, зиндагӣ ман худам пеш бурдум. Баъд бо бачаи калоним гуфт, ки мада додар дар кора, ча додар надорум, вай надорум. Бо шавҳар кардам. Ва ин навбат чи? Ин навбат ҳам бо интихоби падару модар буд ё не, интихоби худам. Худатон шинос шудед, зани дуюм шудед. Бисёр санъаткорони мо зани дуюм ҳастанд, инҷо ҷои айбашам нест. Бо вуҷуди оне ки санъаткорони мо зебо ҳастанд, мана мисли шумо ҳунари воло доранд, ман намедонам барои чӣ баъзеҳо ба хотири шояд сарпарастӣ мекунанд ба онҳо ё ба онҳо хона тӯҳфа мекунанд ё мошин мехаранд, аксарият зани дуюм мешаванд. Шумо чӣ? Иша махфӣ медорам. Махфӣ медорем. Ин навбат худи шумо интихоб кардед ва хушбахт ҳастед. Инаш кор мекунад ба фирма, хонашин нест? Не, кор мекунад. Кор мекунад, кӯмак мекунад дар зиндагӣ, зидди санъати шумо нестанд. Ва аз ин шавҳаратон фарзанд доред? Бале, якта писар. Як писар, ду писар доред айни замон. Ва шумо инҷо қайд кардед, ки коллеҷи тиббиро хатм кардед. Барои чӣ масалан духтур нашудеду овозхон шудед? Барое ки ҳамин санъата дӯст медоштам ай кӯдаким. Баъд барои чӣ масалан тиб хатм кардед? Барои чӣ ӯро дӯст намедоштеду хондед, диплом гирифтеду санъатро дӯст медоштеду масалан консерватория ё ин ки донишкадаи санъат нахондед? Ё фикр мекунед, ки шарт нест, ки дипломи санъат дошта бошед, ҳунар бошад, метавонед ки сароянда шавед? Не, ма вай кардум, рафтум, я дубор консерватория дохил мешавам, гуфтум, заочно месупорам, ки бо чи вай нофаҳмӣ шуд. Бо Москва ки рафтам, монд кором. Насиб ният ҳаста, ки ҳамин сол ё институти санъат, ё ки консерватория. Консерватория хатм кунед. Ва ташаккур мегӯем ба шумо барои як суҳбати ошкоро, суҳбати ҷолиб ва хотирмон. Дар охири барнома ба мухлисони худ, ба бинандагони барномаи мо чӣ гуфтанӣ ва чӣ таманниёт доред? Ба мухлисон барномаи шумо гуфтанием, ки ҳамин хел барномаҳо зиёд шавад, санъаткорое ки ӯ қадар машҳур нестанд, дастгирӣ кунем ва Худованд ҳама вақт ба барномаотон ба пеш бошад ва ягон камбудӣ набошад дар барномаотон. Ва мо кӯшиш мекунем, ки мисли шумо ҳамин ҳунармандонеро даъват кунем, ки воқеан метавонанд ба саволони посух гӯянд ва аз рози дили худро ба мухлисони худ то андозаи ифшо карда тавонанд, чунки баъзан суҳбатҳо, баъзан ифшо кардани рози дил боиси сабукии инсон мегардад. Ва ташаккур мегӯем ба шумо барои он ки даъвати моро рад накардед. Бинандагони азиз, меҳмони барномаи «Чеҳраи ошно» буданд бонуи ҳунар, овозхони хеле хушсадо Ҷамилабону Икромова. Бори дигар хушомадед. Барномаи «Чеҳраи ошно» буд, тақдими шумо аз канали «Тоҷикон Груп». Хайр, то барномаи дигар.